либоси миллӣ як рукни фарҳанги миллат ба шумор меравад. боиси ифтихор аст ки ҳунарҳои мардумӣ аз қабили чакану чакандозӣ, гулдузиву тоқидузӣ ва дигар ҳунарҳои миллӣ давоми қарнҳо зебоияшонро гум накарда аз нав эҳё мешаванд. чакан куртаест ки таърихи ҳазорсола дорад ва онро дар ҳамаи минтақаҳои тоҷикистон мушоҳида кардан мумкин аст. чакан зеби ҳар як бонуи тоҷик аст ки дар он ҳунармандон нақшу нигори миллиро таҷассум намуданд ки бисёр зебо ба назар мерасад. дар рӯзҳои баҳорӣ занону бонувони мо низ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз фарҳангу тамаддуни оламшумули хеш либоси чаканро ба бар мекунанд. чаканро рамзи баҳору наврӯз меҳисобанд ва ҳамин ҳунар дар кишвари мо ба дараҷаи баланд рушд кардааст. бинандагони азиз, ин барномаи устувор аст манзури шумо ва мо бо мақсади омода кардани боз ҳам як барномаи диданӣ айни ҳол дар деҳаи Шибанаи ҷамоати деҳоти Чилча қарор дорем дар суҳбати як модари ҳунарманд ки солиёни зиёд аст ҳунари зебои чакандозиро рушду равнақ медиҳад ва устуворона ба пеш меравад ва то имрӯз ана ҳамин дар деҳае ки зиндагӣ мекунад мардуми деҳаро бо либосҳои миллии зебои чакан таъмин мекунад. ман тӯли 10 сол аст ки дар ҳамин кор завқу ҳавас дорам, ҳам кор мекунам ва тӯли 5 сол аст ки ман дар ҳамин шогирдҳои худамро ба ҳамин касбу кор ҷалб мекунам ва чандин шогирдҳо дорам ки соҳиби сертификат кардагӣ мавора, ҳам стипендияшон медодам, ҳам барои мо дархост мекунанд аз ҳар шаҳру ноҳияҳо, аз ҳамаи ҷо ба мо дархост мекунанд, мо ҳамин куртаҳои чаканро духта ба онҳо дастрас мекунем. ман ҳамин хел материалро гирифта дар мато ҳамин хел нақшу гулҳоро гулкорӣ мекунам ва ба шогирдонам мефаҳмонам, нишон медиҳам, ҳар коми инҳоро рангбор карда рангу бор мекунам, медузам, баъд дастраси мизоҷон мекунем. мо бо бештари ҳунармандон суҳбат кардаем. онҳо иброз медоранд ки ҳамин ҳунари онҳо меросӣ аст. ин ҳунарро шумо аз ки омӯхтед? ман ин ҳунарамро медидам ки модари ман ба ҳамин корҳо сару кор дошт. аз модарам ҳамин корҳоро медидам, ҳавас мекардаму баъд апам Назарова Сарагул ба ман ҳамин корро нишон медод. ман духтарамро нишон додам, модари ман ба апам нишон дод, апам ба ман нишон дод. ин меросия мо ҳамамон ҳамин чизро давом дода истодаем. вобаста ба дастгирии роҳбари азиз меҳрубонамон ҳамин корҳо дубора рушду эҳё гаштанд, барои занҳо завқманд шудан. ҳамаи ҳамин занҳо мақсад либосое ки дар дуруни гуфтаҳои ҳамин падару модарон дар сандуқое ки арӯсияшон то ҳозир хобида буд, навай занҳои шумо мебинед ай давраи арӯсишон то ҳозир дар ҳамин сандуқҳошон хоб буданд. на ҳозир бароварда ҳаминро пӯшидестанд, мақсад дубора эҳё гардондан ҳаминҳоро. ин чизои чаканое ки давраи пеш буданд ба ҳози мо хеле фарқияташон ҳамин хеле фарқият доранд ки дар учвот на сантиметр мекардан, на ҳамин хел қалам мезадану медухтанд. ҳози ҳамаи чи тараққӣ ёфта истодааст. мо ҳама ҳаминро сантиметр мекунем, гулҳоро ҳамаша якчен размер карда зеботар карда мебарорем. дархост мекардагӣ ки аз шаҳри Туз ҳастанд, ай Норак ҳастанд, ай Варзоб ҳастанд, Ғарма, ай ҳамаи ҷо мақсад дастрас мекунем, ҳамин чизоро мегирем, пора мекунем, медузем. бисёртарин мо дар ҳамин чорабиниҳо да мерем, якдигар шиносӣ мешавад, мо либосои мо бо ҳунармандо шинос мешавем, мо чизои ӯро мебинем, мақсад харидорӣ мекунем, ӯ чизои моро мебинанд, харидорӣ мекунанд. мо айво дигар ягон чӣ меомӯзем, ӯ ай мо меомӯзанд, мо бо якдигар гуфтугӯ мекунем. давлатмоҳ Назарова бо ҳунари чакандозиаш дар деҳаи Шибанаи ноҳияи Темурмалик номдор аст ва пайваста бо ҳамсоягонаш сарҷамъ шуда дар кори чакандозӣ ба ӯ ёрӣ мерасонанд.
ин бонуи мушфиқу меҳрубон ҳунарҳои мардумиро аз модараш мерос гирифтаву дар ин роҳ устувор гаштааст ва зиндагиашро аз ҳисоби ҳунараш пеш мебарад. ҳар як ҳунарманд ҳамеша бо ҳунари доштааш ифтихор мекунаду ҳар лаҳзаи умру зиндагиро ғанимат мешуморад. ҳар боре ки ҳамсоягонаш ва духтараш машғули ҳунармандӣ мешаванд, вуҷудашро як эҳсосоти хуб фаро мегирад ва шукр менамояд ки ҳунарашро ба дигарон ёд додааст. дар ин кор ӯро духтари хурдиаш Ганҷинабону ёрӣ мерасонад ва ӯ аллакай касби модарро барои ояндаи худ интихоб кардааст. Ганҷина аз наврасияш ҳунарҳои модарро зери ангуштонаш мепарварид, то дар гиру дори зиндагӣ ёру мададгораш бошад. имрӯз дар паҳлӯи модар нишаста чакандузӣ мекунад ва то андозае кори модарашро осон кардааст ва бештар барои духтаракон либоси чакан медузад. аз давраи пешина истодагӣ мақсад ҳозир инро истифода намебаранд, занҳо модарони мо истифода намебаранд. мо ами аёди одамо набароям гуфта, ами хел барои чорабиниё гуфта хел духта мондам. одамое ки меянд мебинанд мақсад аёдшо набароя. ами чизора модарои шумо ҳаматон занҳо модарон ҳамаи ами беамин поча намепӯшиданд мақсад. ё ки киртай чакан намекарданд, духтарашо намедоданд. то киртай чаканш намешид, то широз намешид, то барои шаҳ тоқӣ намедухтанд, дастмолча барои шаҳ намедухтанд, ӯ духтарашо намедоданд. духтари ман худам мешинонам, дар барам нишон медиҳам, мақсад қалам кашиданро ёд гирифтааст. ман барои духтарам завқманд шуданаш ман аз синфи чорумӣ сеюми чорумияш ба духтарам мегуфтам ки ту агар амиҷара духта ба ман нишон тие ами беҳтар барояд, ман ба ту 3 сомонӣ медиҳам, ё ин ки ба ин наша духта ман ба ти ман 5 сомонӣ ба ту медиҳам. ҳамин хел то бегаир амра духта тайёр мекард ба ман дода медод. барои ҳамин ман завқманд кардам, духтарам навозӣ медузад. тӯли 4-5 сол мешавад ки ин чакандузиро мекунам. ман дар синфи сеюм будам ки маро модарам Назар ва Давлатмо ҳамин чакандузиро нишон медоданд. ман модарамро вақте медидам ки чакан медухтанд, қалам мезаданд, ман ба он модарамро нигоҳ карда ҳавас мекардам ва модарам ба ман дар бараш нишаста ба ман нишон медод чакандузиро, қалам заданро ва мошина карданро нишон медоданд. ман аз модарам хеле миннатдорам ки ба ман чакандузиро, мошина карданро нишон доданд. маро модарам пул медод, завқманд мекард ки туам хеле дуз мегуфт ва ман ҳозир бошам бе пул медузам, да худамро ба ҳамин кор машғул мекунам. бисёртар ман куртача медузам, тоқӣ медузам. ман ин куртачаро барои ҷиянам тайёр карда истодам. инем ҷои шуморо инро мебинед. ман инро ба як рӯз кардагиам ва ман 6 рӯзи дигар вақт дорам ки инро тамом кунам. ман дар як ҳафта, дар 8 рӯз ҳамин хеле куртачаро бо остин, изораш, тоқияш буд мекунам. дар оянда нақша дорам ба мисли модарам ҳунарманд шавам ва ба ҳамин хеле шогирдҳо тарбия кунам. бо назар кардан ба либосҳои духтари Давлатмоҳ Назар ва ҳар як шахс ба олами зебои рангҳо ворид мешавад ва худро миёни гулгаштҳо тасаввур мекунад ки ин ҳама ба заҳмати ин бонуи ҳунар тааллуқ дорад. ӯ бо ҳунари чакандузиаш зиндагиашро пеш мебараду хушнуду сарфароз аз он аст ки боз шогирдони зиёдро бо ҳавасмандӣ ҳунарманд кардааст. ҳар як нафаре ки ҳунарманд аст ҳатман кӯшиш мекунад ки шогирд омода карда бошад то давомдиҳандаи касбаш бошад. шумо дар ин роҳ то куҷо шогирд омода кардаед? аввал дар ҳамин
кор ҳамаи чи ҳавасмандӣ аст. барои ҳавасманд шуданашон стипендия ҳозир стипендия ҷудо карда шудааст. барои ҳамин чиз барои ҳунармандон стипендия додастанд. ман шогирдонамро пеш вақт аз стипендия гирифтан ба маблағи худам аз ҳисоби худам шогирдома сум медодам, 250 сумӣ дастрас мекардам, медодам, ҳам чакан медодам, будузен гуфта ҳам нишон медодам, шон ки дузен чакан қалам мезда медодам, ҳам сум медодам ки шумо духтар барои худтон ёд бигирен. ҳамин касое ки шумо мебинен, ҳамин касо медухтан, ай даврои ҷавонишон медухтану ҳамин чизо аёдшон баромада буд. ман дуюмбора дар дили ино ҳамин кора завқ пурзавқ шавам гуфта қалам зада сум медодам инора ки шумо ҳамин сумора бигирену будузен. ама на ҳозира ки ҳамин курсо баромадаистанд ки мақсад стипендия ҷидо мешава барои ё ма диплом ҳам стипендия ҷидо карда барои шогирдонам додастам. на танҳо дар ноҳияи худамон, ман дар варзоб мақсад шогирд 16 та шогирд, ман вақти курс гирифтам, ман фарқ надорад ки дар киҷо аст. варзоб гӯям, ман дар варзоб меравам. дар шаҳри Душанбе чандин шогирдҳо дорам. дар тамоми ҷо ман ҳозир бо ҷамоатҳо даъват карда истоданд ки биёен дар қишлоқҳои мо ҳам курсои кунем ки то шогирдои бисёр тайёр кунем. ман рад намекунам. дар вилоятиам дар озмун иштирок карда ғолиб гаштам. ҳамин ҳунари зебоёфариаш давлатмоҳ Назароваро бо чанд тан аз ҳунармандони ватанӣ ба давлатҳои хориҷа бурдааст ва онҳо тавонистанд ки дили ҳазорҳоро бо нақшу нигори тоҷикӣ ки ин нақшҳо таърихи ҳазорсоларо доранд тасхир намоянд. албатта ҳунарҳои миллӣ яке аз самтҳои муаррифии давлати мо мебошанд ки ин ҳама зебоии дили ҳазорон сайёҳонро тасхир кардааст ва онҳо бо таваҷҷӯҳ ба либоси миллӣ назар мекунанду ҳатман чун армуғон бо худ мебаранд. чанд бор ки мо дар бораи ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сухан гӯем кам аст. ин қадар барои мо хубиё кардан, дастгирӣ кардан барои мо ҳисоб надорад ки чанд қадар мо шукргузор кунем ки мо занҳои хонашинро ба ҳамин чизо завқманд карда ва мо миннатдорем аз ҷаноби олӣ ки мо меравем ба чорабиниҳо мерем, дар чорабиниҳо иштирок мекунем. мо чанд рӯз дар шаҳри Душанбе дар боғи Куруши Кабир чорабиние ки барои чакан мефурӯшем, мо гулдузӣ сӯзандузӣ мефурӯшем, иштирок карда чандин либосое ки мақсад куртачаҳои духтарона, тоқиё доштем, ҳамиёро ба савдо мондем, харидорӣ кардан. на танҳо тоҷики халқи худамон, хориҷиҳо омада харидорӣ мекунанд. ҳангоме ки ҳамин хориҷиён аз ҳунарҳои шумо дидан мекунанд, чӣ гуна таъссурот мебардоранд? меоянд пурсон мешаванд? албатта пурсон мешаванд. ҳар як ин чизое ки мо мақсад медузем, аминора мебинам, меган хел мепурсанд аму одамои хориҷиҳо ки ин чия мегада, ман мефаҳмам химон то химон ки пешкаш накунем, ин чия мега, ин чӣ хел ира духта меша. мо мегем амин хел ба забони чӣ мақсад мефаҳмонем ки амин дастӣ моро ба даст медузем. ин гулҳои мо мақсад ин либоси тоҷикӣ миллии мо мегем мефаҳмонем. мега ина шумо чӣ хел мекунем? мегем ира мо ба сӯзан ба даст, ҳама амина шумо ба даст пур мекунем. мегем боваришон намеояд ки мо бовар намекунем. чӣ хел шумо ира ба даст пур мекунем? ин чанд қад шумо ира медузем? ҳар як нақши чаканро ӯ бо муҳаббат дар рӯи матоҳо дарҷ намудааст ва маълум мегардад ки ӯ ошиқи ҳамин ҳунар аст. ҳунари чакандӯзӣ ки таърихаш ба қарнҳои пеш нисбат дода мешавад, заҳматталаб буда аз ҳунарманд ҳунари аслро талаб мекунад. аз нигоҳ кардан ба куртаву болопӯшҳое ки ин гӯшаро оро доданд, маълум мегардад ки ин модари ҳунарманд на танҳо аз нозукиҳои ин ҳунар бархурдор аст, инчунин бо гузашти вақт ва пайваста машғул шудан ба ин кор устод гардидааст.
инҷо мо аз ҳунари зебои чакандозии шумо дидан кардем. Воқеан ҳам бисёр зебо ҳастанд. зеби духтари тоҷик ҳастанд. Барои омода кардани як куртаи чакан ба пуррагӣ чанд рӯз шумо заҳмат мекашед? аввал солҳои пешина мақсад барои як арӯс як модар як соли дароз амира медухтанд. як соли дароз барои як духтари арӯс тайёр мекардан амира. ҳозир мо ҳама каса мақсад мешинем дар як ҷо гурӯҳ ташкил мешем. як куртаро мо метавонем дар як ҳафта будузем тайёр кунем. барои гурӯҳе тайёр кардем. барои ҳамин шогирди мо ҳозир барои ҳамин ки мо шогирд тайёр кардем ки мо як куртаро дар як ҳафта таъмин мекунем ба ҳамин чакандӯзӣ. ба андешаи шумо ҳунар доштан ба инсон чӣ манфиатҳо дорад? чӣ медиҳад ҳунар ба инсон? ҳунар мегӯянд ку аввал ки ҳунармандӣ дар кушоӣ кунад на дар бандӣ. амира мефаҳмонад ки мақсад як касай дар медуре мега ман дар михел чиз дар корат михел муҳтоҷа ки тез ман дар михел чиз дар корат. ман мегӯям албатта биёен ман метавонам албатта метавонам шумо хоҳиш кунед мо иҷро мекунем мегирем тез тайёр карда метавонем шуд. вақти шуда одамо мегуфтанд ки сел мақсад симу зара мебара ҳунара намебара. не ки и гап давраи ми пеш омадагӣ и ҳақиқат дора. ман ами чиза мақсад ами якта шахсан ман худам амира дидам ки ҳамаи чизи одам ай дасти гирифта метавонистад на балки сел мебара нест иҷа. мақсад ами дунё амия ки ҳамаи чизи ай дастат гирифта метавонанд. не ки ҳунара ҳеҷ кас наметавона гирифта ай дастат. зар зевар ай дастат ра бурда метавонанд одамо сел бурда метавонад. не ки чизе ки дар дасти тай дар дили қалби тай ҳеҷ кас ӯро бурда наметавонад. имрӯз ин модари ҳунарманд ҳастии худро дар офаридану духтани зебогиҳои чакан мебинад ва аз офаридаҳои худ илҳом мегирад ва пайи корҳои нав мегардаду гулҳои зебои ватанро дар ин пироҳанҳо моҳирона тасвир кардааст. мо ба ин модари ҳунарманд барор мехоҳем.